ба шӯъбаи вазорати корҳои дохила дар ноҳияи ҳамадонӣ аризаи марди 66 солаи сокини ноҳияи мазкур ворид гардидааст, ки 16 ноябри соли 2022 тахминан соати 14:45 шахсони номаълум бо тариқи пиноҳонӣ аз заминҳои хоҷагии деҳқонӣ воқеъ дар ҷамоати деҳоти Чӯпик як сар чорвои калони шохдорро дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб заданд. зараре расонида шуда 6000 сомониро ташкил медиҳад. дар натиҷаи гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия марди 26 солаи сокини амин ноҳия, ки пеш бо моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст, бо гумони дуздӣ дастгир карда шуд. инчунин ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилаи 2 дар ноҳияи Сино бо ариза марди 34 солаи сокини ноҳияи мазкур муроҷиат намудааст, ки соли 2019 шахсони номаълум бо тариқи пиноҳонӣ ба амборхонааш даромада аз он ҷо маҳсулоти рӯзгорро дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб заданд. зарари расонида шуда 10500 сомониро ташкил медиҳад. ҳангоми гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия марди 49 солаи сокини амин ноҳия ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти дуздӣ дастгир карда шуд. ҳамин тариқ ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилаи 2 дар ноҳияи Сино аризаи зани 43 солаи сокини ноҳияи мазкур ворид гардидааст, ки шаби 26 ба 27 феврали соли 2023 шахсони номаълум бо тариқи пинҳонӣ ба хонаи истиқоматиаш даромада аз он ҷо $7000 амрикоӣ, 2000 сомонӣ ва ҷавоҳироти гуногуни тиллоиро дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб заданд. зарари расонида шуда 80500 сомониро ташкил медиҳад. ҳангоми гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия фарзанди ноболиғаш ҳамчун гумонбар дар содир намудани кирдори дуздӣ дастгир карда шудааст. аз рӯи ин ҳодиса тафтишот идома дорад. ба шӯъбаи вазорати корҳои дохила дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ аризаи марди 36 солаи сокини ноҳияи Файзобод ворид гардидааст, ки моҳи апрели соли 2022 дар ҳудуди ноҳияи Исмоили Сомонӣ марди 22 солаи пойтахт бо роҳи фиреб ба бовариаш даромада хонаи истиқоматӣ воқеъ дар ноҳияи Варзобро аз они худ гуфта онро ба маблағи 163000 сомонӣ нақдгузорӣ карда аз ҷабри дида 118000 сомонӣ гирифта ба манфиати шахсиаш сарф намуда хонаи мазкурро ба ӯ нафурӯхта фиреб карда гаштааст. нисбати гумонбаршаванда парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 247 қисми 4 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида тафтишот идома дорад.